Бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода дар қатори дигар корҳои ободониву созандагӣ якчанд иншооти барои хоҷагии халқ муҳим мавриди истифода қарор мегирад. Дар баробари сохта ба истифода додани хонаҳои истиқоматӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, дуконҳои хизмативу маишӣ, дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 як майдончаи хурд барои намудҳои гуногуни варзишӣ мавриди истифода қарор гирифт. Намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, шӯъбаи маориф, хонандагону варзишгарон, ҷавону наврасонро бо кушодашавии ин майдонча табрик намуда қайд карданд, ки барои рушди варзиш, солимии наслҳои имрӯзу фардо ҳукумати кишвар бо шарикони наздикаш пайваста шароиту имкониятҳоро фароҳам меорад. Барои рафти иҷроиши барномаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарзи ҳаёти солим ва инчунин барномаи рушди тарбияи ҷисмонӣ мо тавонистем, ки дар муассисаи худ бо дастгирии Ассотсиатсияи падару модарон ва инчунин дастгирии ҳукумати шаҳри Турсунзода майдончаи варзиширо дар ҳаҷми 15 ба 30 сохта ба истифода диҳем. Ва имрӯз чӣ хеле ки мебинед, кӯдакони мо хеле хурсанд шуданд ва тасмим гирифтем, дар оянда низ баъди 30-солагии ҷашни истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон метавонем ба пуррагӣ дар нақшаи худ, яъне дар нақшаи дурнамои худ, инчунин сохтани ошхонаи замонавӣ ва дигар нақшаҳоро, ки нақшаи кори худ даровардаем, ба пуррагӣ амалӣ намоем. Варзиш, ки гарави саломатӣ, сарчашмаи рафоқату дӯстӣ ва воситаи муҳими ташаккули тарзи ҳаёти солим мебошад, бинобар ин ҷавонон бояд ҳаматарафа талош намоянд, то ба натиҷаҳои комил бирасанд. Мақсади сохта ба истифода додани чунин майдончаҳои варзишӣ дар мамлакат ин мустаҳкам намудани дӯстӣ байни варзишгарон, тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватанпарастӣ, ватандӯстӣ, садоқат ба ватан ва баланд бардоштани маҳорати касбии варзишгарон мебошад. Гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии «Навид».